السلام علیکم غریب بچگان ما بچه ای تاجیکم ای تاجیکستان درد و غم و غریبی و گفتن آسان خداوندی مهربان نگهبانتان درد و غم و غریبی و گفتن آسان خداوندی مهربان نگهبانتان. дӯстони азиз, ширкати мусофиркашонии транс хизматрасониро барои гузаштан аз сарҳад пешниҳод менамояд. хизматрасонӣ аз шаҳрҳои Москва ва Санкт-Петербург пешниҳод карда мешавад. агар хоҳед ки корҳои миграсионии худро аз нав барқарорсозӣ кунед, метавонед ба ширкати мусофир транс занг занед ва мо дархостҳои шуморо иҷро мекунем. барои мусофирон таъфифҳо пешниҳод менамоем. Mana Opel Astra-G. Opel Astra-G дара. Хуб. Ҳозир баъд ҳуҷҷатдорӣ шаҳад чанд? Кандам, ҷаноба кандам. Opel Astra-G дара. Мо тарафҳои машина. Нағз. Манавор мегирем. дарш кушодаи додарҷон? Салон шаяк. Хуб, салони Astra-G. Mana saloni Astra-G. Konditsioner ҳама кор мекунад? Кондитсионер ҳамаш кор мекунад. Задни камера, телевизор. Ҳамаш сад. Морозильник, бардачокуш. Ана чақ мекунем. Ком сола? 2000 сол, кондитсионер, задни камера, телевизор. Моторш чанд? Газ, бензин, моторш 1.6. 1.6. Ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷатош 8 моҳ дига таъмирофташ. Чанд сум? 30,000 бо савдо. Боз муомила мешавад. номери телефон? 97 94 84 72 72 84. 84. раҳмат, саломат бош. занг мезанам, муомила кунем иншоалло. харидор. Opel Astra-G. бисёр подписчикои канал Opel-ода бисёр завқ кардиянд. ма ҳамаи тарафҳоша ба навор мегирем. дарш кушодае ки салонша ба навор мегирем. салони Astra-G-ра ба навор мегирем. аҳамият ки мошин состояниш бад не. ком солай? 99. хуб, солиш 99. ҳуҷҷатош? ҳуҷҷатош як паспорт мешавад. хуб, объёми моториш? 16. газ, бензин? тоқа бензин. фақат бензини холӣ. чанд сум? нархш 35 бо қизи харидорӣ кунан арзон мешавад. номери телефон? 987 987 24 74 24 74 22. хуб, занг мезананд, муомила кунем. Раҳмат. иншоалло хайр. Opel Vectra бо ранги ҷигарӣ. мана бародарам барои ҷигариш мегӯяд. мана маъбад барои савдо вардай. бисёр хушрӯ. Opel Vectra. ма ҳамаи тарафҳоиро нағз.
Ağay kamerası geçmek mi? О, Ha? камера. Çar kapıya kapı sene girer. Давай. Şu an ne kadar kamera? Ай дар ҷаҳони актум ҷои камера. Салони Вектора ҳозир. Салони Вектора. Худо дарҷон ком солай биё чахчах нем. Я зор на 191. Соли 91 ҳуҷҷатош Ҳуҷҷатош то сентябр. то сентябра ҳуҷҷат дорад. Хуб моторш 14 tane. моторш Дагша. газ бензин Газ. чанд сум? 14000 миллион босад харидор қилib болса чақ. 14000 боз муомила мешавад. ҳеҷ ҷои пусидагӣ Ё пусидагиро мана варид кардем. варид кардем. Нав краска, нав мотор, ҳамаш соз. ҳадда балон мезад. ду балони дигаш соз ёфта. Да балон. номери телефон 189 989 18 18 17 17 94. 94 занг мезананд муомила кунем иншолло харидор. Самотуҷида ютуб дар все бачаҳо хоҳиш кардан хаҷибекои нағз донавор бигирем. айда мошинои хуб як ҳама бозори деҳаи қирмоншаҳид боз аз арзонтарин бозорҳо аст. хаҷибек тарафои ҳам мошина нағз ба навор мегирем. дарш кушодагӣ салони хаҷибека ҳамакаса мебинем дар чӣ ҳолатай. хоб ком солай додарҷон? 96 сол. соли 96 ҳуҷҷатош Ҳуҷҷат дора, ҳуҷҷат то моҳи ноябри 2019 дора то декабра дар. моторш Моторш 1616. хоб газ бензин Газ, бензин. чанд сум? 27 савдо мешавад. 27 чуктеса бо савдо мешавад. муомила мешавад. Муомила мешавад. номери телефон 318 68 98 54. 68 98 54. раҳмат саломат бош занг мезанам муомила кунем иншолло харидорем. опел дути опел дути мана оли маҳкам кардара так ма тарафҳои мошина аввал нағз опел дути бо ранги металл тарафҳои мошина опел дути Бозор босоре. ку додарҷон ком солай? И 2008 соли шака мотор ягаш 1 сола ҳуҷа. хоб соли соли 2000 моторш ягаш Ягаш. хоб газ бензин Газ, бензин 1 сола ҳуҷа. хоб яксола ҳуҷҷат чанд сум? 28000 мегем ҳару савдо мешавад. муомила мешавад. О, номери телефон на 103 103 23 80 23. раҳмат саломат бош занг мезананд муомила кунем иншолло харидорем. манай бародар опел караван барои фурӯш мана тайёр кардем мошини састаянгаша шумо нағз нигоҳ кунем. хоб ҳолати мошин ҳозир чахчах
خب من طرفای ماشین اول یک بگیرم. درش کشوده سالن شاید بگیریم. خب من از سالن ماشین. خب سالن ماشین خب آکاجان کم سولای Sonuç 94 da kintoş 93 karge. خب 94. آها حجت 93 یعنی Ucaz 93 ne ki nasam dil 94 ayuga rezino tuş. 94 94. خب موتورش Motor яг şaş çiş megan інжектор или простой? çi model. آه مودل. خب گاز بنزین Gaz benzin o حجتش yak sola. یک سوله حجت داره. چند سول؟ Çandı şu gumer bacha. 22 22 Hay 22 23000 باز معامله می شود. o am khay خب نمره تلفن 985 985 74 74 07 0710. رحمت سلامت باش. زنگ میزنن معامله کنید. Tamam. انشالله خریداری میکنید.